ассалому алайкум тамошобинони иззатманд мухлисони тани сиҳату хотири ҷамъ. Инак мо ба диққати шумо намоиши навбатиро дар мавзӯи гиёҳҳои шифобахш, хосиятҳои шифобахшии онҳо, тарзи тайёр намудани дорувориҳо аз онҳоро пешниҳод мекунем. имрӯз мо бо шумо дар мавзӯи дорувориҳое ки ҳангоми бемориҳои узвҳои ҳозима истифода бурда мешаванд сухан меронем. бояд гуфт ки узви ҳозима яке аз узвҳои хело муҳими организм мебошад ва вазифаи ӯ истеъмол намудани хӯрок, коркарди хӯрок, ҷабида шудани моддаҳои лозимӣ аз таркиби он ва ихроҷ намудани боқимондаи онҳо мебошад. узвҳои ҳозима аз ковокии даҳон сар мешавад ва хӯроке ки мо истеъмол мекунем аввал дар ковокии даҳон ба таври механикӣ коркард карда шуда сипас ба меъда меравад. бисёриҳо гумон мекунанд ки ҳазми таом дар меъда рӯй медиҳад. ин на он қадар дуруст мебошад. дар таркиби меъда ферменти пепсин ҳаст ва кислотаи туршии хлорид ҳаст. ҳангоми рафтани хӯрок ба меъда дар он ҷо коркарди аввалаи хӯрок ба миён омада хамира пайдо мешавад ва коркарди асосии ҳазми таом дар рӯдаи 12 ангушта ба миён меояд. ба рӯдаи 12 ангушта аз ҷигар бо воситаи талхадон талха ворид мегардад ва аз ғадуди зери меъда ду ферменти панкреатин ва трипсин ворид мегардад ва онҳо ғизоҳоро ҳал мекунанд. дар таркиби панкреатин бошад се фермент ҳаст. амилаза барои ҳал намудани карбогидратҳо, липаза барои ҳал намудани чарб ва протеаза барои ҳал намудани сафедаҳо мавҷуд аст. бисёр бемориҳое ки дар одамон вомехӯранд дар натиҷаи он пайдо мешавад ки мо аввал тартибу одоби хӯрокхӯриро риоя намекунем. дуюм, хӯроки бесифат истеъмол мекунем. сеюм, хӯрокро аз ҳад беҳад бисёр истеъмол мекунем ва ё ки истеъмол намекунем. аз ҳамин сабабҳо иборат мебошад ки дар натиҷа иллатҳои шадид ва музмини меъда, рӯдаҳо, рӯдаи 12 ангушта, ғадуди зери меъда ва талхадон ба миён меояд. бояд гӯям ки дар таркиби хӯрок асосан сафеда, чарб ва карбогидратҳо мавҷуданд ва ба ғайр аз инҳо боз ба таври иловагӣ витаминҳо ва микроэлементҳо низ ворид мегарданд. ҳангоми истеъмол мо бояд пеш аз ҳама ба мувозинати ҳамин компонентҳо бояд аҳамият диҳем. маънои ин гап он аст ки мо бояд ҳамин хел хӯрокро истеъмол кунем ки дар таркибашон ба миқдори кофӣ ҳам сафеда, ҳам чарб ва ҳам карбогидратҳо вуҷуд дошта бошанд. аз ҳад зиёд истеъмол намудани чарб низ он қадар дуруст нест, чунки ӯ ҳазми таомро вазнин намуда организмро ба беморӣ оварда мерасонад. аз дигар тараф ба миқдори кофӣ набудани чарб низ барои организм зиёновар аст. барои ҳамин мо ҳангоми истеъмоли хӯрок бояд ҳамин мувозинатро ҳама вақт риоя кунем. яке аз қоидаҳои асосии хӯрокхӯрӣ ин кам ва тез истеъмол намудани хӯрок мебошад. қоидаи дуюми истеъмоли хӯрокҳо ин истеъмоли саривақтии хӯрок мебошад. чӣ хеле ки сарлашкари бузурги рус суворов гуфтааст, ҷанг бо роҳи худаш, лекин хӯроки нисфирӯзӣ дар вақташ бояд шавад. ҳатто дар вақти ҷанг низ бояд ки мо аз хӯрок баҳраманд шавем. ҳангоми хӯрок хӯрдан мо бояд ба сифати хӯрок аҳамият диҳем. яъне мо бомазза нею бо сифат бояд хӯрок истеъмол кунем. растаниҳои шифобахш дар протсесси муолиҷаи бемориҳое ки
дар натиҷаи вайрон шудани ҳазми таом ба миён меоянд, бисёр роли калонро мебозанд. Як гурӯҳи растаниҳои шифобахш хосияти талхаронӣ доранд. ин растаниҳо дар он вақт истифода бурда мешаванд, ки дар натиҷаи нодуруст истеъмол намудани хӯрок, дар натиҷаи аз меъёр зиёд истеъмол намудани чарбҳо ва ё дигар пайдо шудани иллатҳо дар узвҳои дарунӣ, кори талхадон ғайримеъёрӣ мешавад. яъне вазифаи талхадон ин ҳамчун амбор аст. ҳамон талха дар ҷигар синтез шуда, вақте ки дар рӯдаи 12 ангушта хӯрок нест, дар талхадон захира мешавад ва ҳангоми истеъмоли хӯрок, вақте ки хӯрок хамира шуда аз меъда ба рӯдаи 12 ангушта мегузарад, аз талхадон ба миқдори кофӣ талха ба рӯда гузашта ҳазми таомро таъмин мекунад. бисёр бемориҳои узвҳои ҳозима ин дар натиҷаи ғайримеъёрӣ фаъолият намудани талхадон ва ғадуди зери меъда мебошад. зеро ки ин ду узви одамизод дар ҳалли хӯроки истеъмол кардашуда роли асосиро мебозанд. вазифаи дигари ғадуди зери меъда ба ғайр аз ихроҷ намудани ферментҳо, боз ихроҷ намудани ҳормон мебошад, ки ҳормоне ки аз ғадуди зери меъда ихроҷ мешавад, ин ҳормон инсулин мебошад. ман барои чи ин масъаларо гуфта истодам? чунки онҳо ба ҳамдигар хело ҳамбаста мебошанд. вазифаи ҳормони инсулин ин ба таври лозимӣ ҷобаҷо намудани глюкозае ки мо истеъмол мекунем мебошад. ҳангоми истеъмоли хӯрок ҳатто дар организми одами солим низ сатҳи қанд аз меъёр баланд мешавад. дар ҳамин ҳолат аз тарафи ғадуди зери меъда ҳормони инсулин истеҳсол карда мешавад ва қисми аз меъёр зиёди ҳамон карбогидратҳоро ба таври гликоген дар ҷигар ва дигар узвҳо захира мекунад ва сатҳи қандро дар хун паст мекунад. ман барои чи инро гуфта истодам? чунки дамобаҳое ки ҳангоми бемориҳои узвҳои ҳозима истифода бурда мешаванд, барои муолиҷаи бемории диабети қанд низ бисёр фоидаи бисёр калон меоранд. ман барои диққати шумо баъзе номгӯи рецептҳоро ба шумо пешниҳод мекунам, ки ҳангоми бемориҳои узвҳои ҳозима истифода бурда мешаванд. бояд гӯям, ки дар ин рецептҳо растаниҳое ки хосияти талхаронӣ доранд васеъ истифода бурда мешаванд. аз растаниҳое ки хосияти талхаронии хело бисёр доранд, барои мо аз ҳама маълумашон ин риши ҷоворимакка, меваи ҳуҷ, алафи бесмертник, марҳами бесмертник, буймолдарони зард, бо забони русӣ пижма мегӯянд, васеъ истифода бурда мешаванд. ин растаниҳо хосияти хело фаъоли талхаронӣ доранд ва ҳангоми ягон иллати талхадон бисёр васеъ истифода бурда мешаванд. растании дигаре ки ҳангоми бемориҳои узвҳои ҳозима васеъ истифода бурда мешавад, ин тахач мебошад. тахач ба забони русӣ палин гуфта мешавад. бояд гӯям, ки дар тоҷикистони мо зиёда аз 8 намуди тахач мавҷуд аст, мерӯяд. ҳамон тахаче ки хосияти хуби талхаронӣ дорад, ин тахачи талх мебошад. бо забони халқӣ ӯро талхшубок низ мегӯянд. дар забонҳои шевагӣ тахачро дар ҷойҳои мо шубок мегӯянд. бо забони русӣ ин палин. дар иқлими вилояти мо асосан тахачи муқаррарӣ, чернобыльник, тахачи ҷорубак, метиолчати палин, палин ситварни мегӯянд. ана ҳамин намуди тахачҳо хело бисёранд ва онҳо низ дар муолиҷаи бемориҳои узвҳои ҳозима нағз истифода бурда мешаванд. ба ғайр аз хосияти талхаронӣ ва зидди илтиҳобӣ, тахач боз хосияти баланд намудани иштиҳоро низ дорад. аз ҳисоби талхие ки ӯ дар таркибаш дорад, ӯ кори меъдаро фаъол намуда, ихроҷи туршии хлоридро дар меъда баланд мекунад ва дар натиҷа иштиҳои одам кушода шуда ҳазми таомаш хуб мегардад. агар лозим донед, ман ба шумо
як рецептро пешниҳод мекунам барои муолиҷаи узвҳои ҳозима аз рецепти зерин ки мо дар кори ҳаррӯзаи худамон васеъ истифода мебарем, шумо низ метавонед истифода баред. Барои тайёр намудани дамобаи зерин аз меваи ҳуҷ ба миқдори 20 грамм, риши ҷувори макка 10 грамм, гули бобуна 10 грамм, решаи қоқу 10 грамм, меваи арпабодиён 10 грамм, алафи тахач 10 грамм. хуб мешуд агар се намуди тахачро истифода барем: тахачи муқаррарӣ, чернобыльник ва тахачи талх. озариён, гули озариён 10 грамм, алафи пудина 10 грамм ва алафи бӯймодорони зард, яъне пижмаро ман пешниҳод мекунам. аз ҳамин миқдорҳо ба ғайр аз ҳуч ба миқдори 20 грамм дигар намуди номгӯи гиёҳҳоро бо миқдори 10 грамми мо гирифта истода омехта мекунем, дар уғурча майда мекунем ва дар зарфи сирдори қабқобдор ба ҳамон тарзе ки ман дар намоиши пешина ба шумоён тавсия дода будам, аз ӯ дамоба тайёр мекунем ва истеъмоли он низ ҳамчун дигар дамобаҳо пеш аз хӯрок, 30 дақиқа пеш аз хӯрок ба миқдори 50 мл дар ҳолати гарм мебошад. яке аз дигар бемориҳое ки дар чунин ҳолатҳо ба миён меояд, ин санги талхадон мебошад. санги талхадон кадом вақт ба миён меояд? якум ин ки агар роҳҳои талхабарор бо ин ё он сабаб агар иллат бинанд, девори онҳо ғафз мешавад. дар натиҷа ковокие ки аз он талха бояд ки ба рӯйдаи 12 ангушта гузарад, ӯ ковоки каме майда мешавад ва дар натиҷа дар талхадон миқдори зиёди талха захира мегардад. вақте ки бо забони русӣ инро жошни застой мегӯянд. вақте ки ҳамин миқдори зиёди талхадон дар талхадон захира мегардад, дар он ҷо протессҳои биохимиявӣ ба мо на он қадар лозимӣ пайдо шуда, дар натиҷа такшонӣ пайдо мешавад ва аз ин такшониҳо кам қум пайдо мешавад ва дар оянда аз ин қум майдон санг пайдо мешавад. бояд гӯям ки яке аз сабабҳои асосии пайдо шудани санг дар талхадон ба ғайр аз ирсият, ин тарзи нодурусти хӯрокхӯрӣ мебошад. асосан ба бемории санги талхадон одамоне ки аз меъёр вазни бисёр доранд, одамои фарбегиҳашон бисёр ва одамоне ки ба ғуломи нафси худ мебошанд, онҳо гирифтор мешаванд. яке аз сабабҳои асосии пайдошавии санги талхадон ин аз меъёр зиёд истеъмол намудани хӯрокиҳои хамирӣ ва равғани ҳайвонӣ мебошад. барои ҳамин онҳое ки гирифтори санги талхадон мебошанд, бояд аз ҳамин чизҳо худдорӣ кунанд. дар ин ҷо як нозукие ҳаст ки ҳангоми муолиҷаи бемории санги талхадон мо бисёр эҳтиёткорона рафтор кунем, чунки азбаски дар таркиби ин дамобаҳо растаниҳои талхарон мавҷуданд, онҳо аз талхадон ихроҷ намудани талхаро фаъол мекунанд ва эҳтимолияти дар роҳҳои талхабарор дард мондани сангҳои майда хело баланд мебошад. дар ин ҳолат бемор ба забони русӣ онро механическая жилтуха мегӯянд, гирифтор мешавад ва бе амалиёти ҷарроҳӣ бартараф намудани ӯ бисёр душвор мегардад. барои ҳамин санги талхадонро шифо ёфтан, муолиҷа кардан мумкин аст, лекин фақат бо эҳтиётӣ. дигар факторе ки барои муолиҷаи санги талхадон мусоидат мекунад, ин вақт. бисёр гумроҳии беморон дар он аст ки онҳо ҳангоми истеъмоли якуми дорувори пас аз як ҳафта, пас аз 10 рӯз аломатҳое ки онҳоро ба онҳо халал мерасонданд, онҳо аз ин аломатҳо озод мешаванд. яъне вазнинӣ дар сари шикам, дард дар тарафи зери қабурғаи рост, талхӣ ва бемазагии даҳон пагоҳиҳо, асабонияти аз меъёр зиёд, қабзият,
این علامت های یکی از علامت های سنگی تلخدان می باشد. وقتی که بیماران هنگام معالجه در دوام 10-12 روز داروهای ما رو استعمال میکنند، از همین علامت ها آزاد میشوند و گمان میکنند که آنها از سنگ تلخدان آزاد شدند. لیکن این گمراهی می باشد. برای از سنگ تلخدان آزاد گشتن فاصله اقلا 2-2.5 ماه لازم است. و دیگر مسئله که با این آدمان ما پیشنهاد میکنیم این از بعض نمود خوراک ها خودداری نمودن است. عموما آدمانی که بیماری های هضم طعام، عضوهای هاضمه و تلخدان دارند باید که از چیزهای زیرین باید خودداری کنند. یکم، این خوراکی سخت زیربانیده شده. دوم، از روغن مول، روغن گوسفند، روغن گاو، قایماق خانگی، روغن زرد خیلی به مقدار کم استعمال کردن ممکن، لیکن حرکت باید کنند که از همین چیزها باید که دور استند. دیگر چیزی که آنها باید احتیاط کنند این خوراک های خمیرین، علل خصوص چیبریک، پیراشکی، سامبوسا، قلم هایی که در کوچه ها تیار کرده می شوند از این بسیار چیزی نادرست می باشد. در همینجا من یک چیز رو گفتنی هستم که رول روغنی که ما برای تیار نمودن خوراک استفاده میبریم خیلی کلان می باشد. افسوس که آنهایی که در کوچه ها از خمیر چیبریک، پیراشکی، سامبوسا میپزند با یک قاعده رعایت نمی کنند. از روی قاعده گاسترونومی روغن رستنی باید که 1 مرتبه داغ کرده شود. هنگام بار دوم داغ نمودن روغن رستنی این روغن رستنی به الیف مبدل میگردد. این الیف رو همه ما میدونیم که هنگام کارکرد چوب همچون رنگ استفاده برده می شود. این خیلی چیزی بسیار بدهضمی کانسرگنی می باشد. برای همین از شمایان به شما ما سخت تاکید کرده میگویم که روغن رستنی رو 1 مرتبه داغ کنید. یکی از نشان دهنده های مدنیت بلند کدبانو ها این تازگی دیگ های آنها در آشخانه هاشون می باشند. در بسیار زنهای ما عادت بسیار نادرست است که آنها در دیگشان روغن همه وقت می ایستد، وقتی که لازم می شود در اون تخم می پزند، کمتر علاوه کرده بود کارتوشکا می پزند، باز کمتر علاوه کرده باز دیگر خوراک می پزند. این روغن برای ارگانیسم ما همچون زهر می گردد. برای همین از چنین تیار نمودن خوراک ها باید دست کشیم. دیگر یک فکری که در حالت زیرین من باید قید کنم این تازگی روغن می باشد. روغن رستنی باید که به طور صنعتی رفیناسیون کرده شود، یعنی تازه کرده شود. من در خاطر دارم که روغن پخته‌ای که ما پیش استعمال میکردیم رنگ روغن آفتابپرستی که حالا در مغازه ها فروخته میشوند زرد و شفاف بود. یعنی هنگام تیار نمودن روغن این روغن رو با بنزین خوراکه تازه میکردن از پیگمنت ها. لیکن افسوس که روغن پخته‌ای که حالا در بازارها به فروش برآورده میشوند با چنین تازه کنی کارکرد کرده نمیشوند و رنگ روغن پخته‌ای که در بازارها هست مثل روغن صغیر می باشد. این از آن شهادت میدهد که این روغن ها به طور لازمی از